дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мақомот ба шикори студияҳои ютубӣ сар карданд. зимистони гарм пешгӯии дақиқи ҳавошиносон барои имрӯз. мотам дар донишгоҳи хуҷанд ҷуғрофидони саршиноси тоҷик Саттор Худойбердиев даргузашт. вазир гуфт Русия барои аз сар гирифтани парвозҳо чӣ шарт гузоштааст. донишгоҳи муштарак ба Тоҷикистон ва Ӯзбекистон чӣ медиҳад? дар Москав ба беҳтарин донишҷӯёни тоҷик ҷоиза доданд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Муниса Атамлоева. Маҳмад Саид Шоҳиён, директори Тоҷикфилм, зимни нишасти матбуотии ниҳод дар посух ба суоли Спутник Тоҷикистон изҳор дошт, ки ҳафтаи равон таҳқиқи фаъолиятҳои ҳудуди 30 студияе, ки маводи видеоиро таҳия ё дубляж намуда дар шабакаи YouTube пахш мекунанд, шурӯъ шудааст. 12 савол пеш гузошта мешавад. аз роҳбарияту гардонандаҳо сар карда то ин ки чаро чунин матолибро таҳия ва дар YouTube паҳн мекунанд, таҳқиқу ташхис мешавад. пас аз анҷоми ташхис хулосаро ба мақомоти зиддахл пешниҳод мекунем, гуфт Маҳмад Саид Шоҳиён. ҳамчунин Маҳмад Саид Шоҳиён 4 студияеро, ки аллакай фаъолияташон аз сӯи Тоҷикфилм ё мақомоти дигар қатъ карда шудааст, номбар накард. Сафар Ҳақдодов, раиси иттифоқи синамогарони Тоҷикистон, гуфт ҷилавгирӣ аз фаъолияти ин студияҳо аз имкон берун аст, чун YouTube моли Тоҷикистон нест, аммо он чӣ онҳо пахш мекунанд воқеан нигаронкунанда аст. ман имрӯз дар фейсбук хондам, ки ҳамзабонони мо дар Эрону Афғонистон таҳлилҳое анҷом дода ба контенти тоҷикӣ он чиҳое, ки мегузоранд хеле баҳои бад доданд. як санге ҳам ба фарҳанги мо ва ҳунари синамои мо андохта шудааст. сохторҳои Тоҷикфилм шакл мегиранд ва ҳатман сари ин чизҳо ҷиддӣ машғул хоҳанд шуд. бино ба иттилои оҷонсии ҳавошиносӣ, имрӯз дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳаво камабр ва тағйирёбанда бебориш мешавад. бод аз сӯи ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар ғарби вилоят шабона 3-8 дараҷа хунук ва рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят ҳаво шабона аз 17-22 то 25-30 дараҷа, рӯзона 1-6 дараҷа хунук мешавад. хабар медиҳад Амид Ховар аз қавли оҷонсӣ. ҳаво дар вилояти суғд камабр ва дар баъзе ноҳияҳо тағйирёбандаи бебориш мешавад. дар ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 4-9 дараҷа гарм ва рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ҳаво шабона 1-6 дараҷа хунук ва рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои камабр ва тағйирёбандаи бебориш шуда дар ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 5 дараҷа гарм ва рӯзона 19-24 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ ҳаво шабона 2-7 дараҷа гарм ва рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳаво камабр ва дар баъзе ноҳияҳо тағйирёбандаи бебориш мешавад. шамол аз самти ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 3-8 дараҷа гарм ва рӯзона 17-22 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ҳаво шабона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм ва рӯзона аз 7-12 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳаво камабри бебориш мешавад. шамол аз самти ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 3-5 дараҷа ва рӯзона 19-21 дараҷа гарм мешавад. Саттор Худойбердиев, ҷуғрофидони саршиноси тоҷик, профессори кафедраи географияи иқтисодӣ ва демографияи донишгоҳи давлатии Хуҷанд, дар синни 82 солагӣ аз олам даргузашт. яке аз наздикони марҳум дар таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт, ки Худойбердиев чанд вақти охир дар хона бознишаста буданд, вале аз ҳеҷ як беморӣ азият намекашиданд. Худойбердиев Саттор Шарипович санаи 3 марти соли 1939 дар деҳаи басмандаи ноҳияи Деваштич, Собиқ Ғончӣ таваллуд шудааст.
соли 1964 институти давлатии педагогии Ленинобод ба номи Киров ҳоло донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуровро бо ихтисоси география ва биология хатм кардааст. Саттор Худойбердиев муаллифи 50 китобҳои дарсӣ буда. Аз соли 1975 ҳамчун короомӯз тадқиқотчии институти педагогии шаҳри Санкт-Петербург ба номи Герцен, солҳои 1978-1996 доценти кафедраи ҷуғрофияи иқтисодӣ ва соли 2010 ба унвони профессор мудири кафедраи ҷуғрофияи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров факултаи фанҳои табиӣ донишгоҳи давлатии Хуҷанд фаъолият бурдааст. То соли 2016 ҳудуди 6 сол ба донишҷӯёни донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон дарс гуфтааст. Аз соли 2016 то инҷониб профессор ва аз собиқадорони кафедраи географияи иқтисодӣ ва демографияи факултати геоэкологияи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров буд. аз Русия барои арзёбии вазъи эпидемиологии Тоҷикистон як комиссия бо салоҳият меояд ва дар сурати тасдиқи набуди COVID-19 дар ҷумҳурӣ масъалаи вуруди шаҳрвандони кишвар ба Русия бознигарӣ хоҳад шуд. Ширин Амонзода, вазири меҳнати Тоҷикистон, зимни нишасти матбуотӣ гуфт, дар сурате ки комиссия собит кунад ки COVID-19 дар Тоҷикистон нест, масъалаи аз сар гирифтани парвозҳои мунтазам ба Русия баррасӣ хоҳад шуд. бо фиристодани як комиссия бо салоҳият ва аз назар гузарондани вазъият масъалаи вуруди шаҳрвандони Тоҷикистонро бознигарӣ мекунанд, гуфт вазири меҳнати Тоҷикистон. Бояд қайд кард ки Русия ва Тоҷикистон аз моҳи марти соли 2020 барои роҳ надодан ба сирояти коронавирус парвозҳои мунтазами ҳавопаймо байни ҳамдигарро қатъ карда буданд. дар ҳамин ҳол вазири меҳнат таъкид дошт ки аз ширкатҳои Русия барои ба кор таъмин намудани муҳоҷирони меҳнатии Тоҷикистон дархости зиёд гирифтанд, вале бо сабаби баста будани марзҳо ва мунтазам набудани парвозҳо ва иҷозати вуруд надоштани шаҳрвандони аксар давлатҳо иҷрои ин кор ғайриимкон аст. Саодат Турсунбоева, раиси раёсати бунёди байналмилалии ҷамъияти занон Шарқ Айёлӣ Зани Шарқ дар бораи дурнамои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар соҳаи фаъолияти муштараки таълимӣ ибрози андеша кард. Донишгоҳи нави муштараки Тоҷикистону Ӯзбекистон дар заминаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд сохта мешавад. Ин пешниҳод аз ҷониби донишгоҳи давлатии Ӯзбекистон шудааст. дар тӯли 4 соли охир дар Осиёи Марказӣ принсипҳои ҳамсоягии нек ва дӯстии тарафайн баланд мешаванд, таъкид кардааст роҳбари раёсат. 10 ноябри соли 2017 президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар як конфронси байналмилалӣ дар Самарқанд дар мавзӯи Осиёи Марказӣ як гузашта ва ояндаи муштарак қайд кард ки заминаи мустаҳкам ва кафили шукуфои мо хоҳиши ҳамкорӣ ва масъулияти ҳамаи кишварҳои Осиёи Марказӣ барои ояндаи муштарак хоҳад буд, афзудааст Турсунбоева дар мусоҳиба бо Спутник Ӯзбекистон. Ба қавли ӯ барои ташкили як донишгоҳи муштарак аввал зарур буд ки қонунгузорӣ ва ҳама санадҳои меъёрӣ ба як махфияти умумӣ оварда шаванд. Аввалин созишнома дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи таҳсилоти олӣ ва илм 9 марти соли 2018 ҳангоми сафари Мирзиёев ба Тоҷикистон ба имзо расида буд, гуфт ӯ. таъсиси ҳамкориҳои мустақими байни муассисаҳои таълимии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон, мубодилаи ҳайати омӯзгорон, аспирантҳо, довталабон, донишҷӯён, инчунин иштироки донишҷӯёни ду кишвар дар фаъолияти илмӣ ва таълимӣ конфронсҳои муштарак оғоз меёбад. пешниҳоде ки донишгоҳи давлатии Ӯзбекистон кардааст, ниёз ба чунин мутахассисонро нишон медиҳад. дар Москав беҳтарин донишҷӯёни тоҷик барои пирӯзӣ дар озмуни донишҷӯи сол 2020 мукофотонида шуданд, хабар медиҳад хадамоти матбуоти ташкилоти ҷамъиятии минтақавии ҷамъияти ҷавонони донишҷӯёни тоҷик. маросими ҷоизасупорӣ дар бинои донишгоҳи мӯйлавӣ назди ҳукумати Русия баргузор гардид. шахсияти эҷодӣ Насиби Амирхоҷа Шарипов аз рӯи номинатсияи табиби сол Валиҷон Ҷӯраев, аз рӯи номинатсияи шахсияти медиавии сол Нилуфар Оқилова соҳиби ҷоиза гардиданд. Амир Тоирбекзода варзишгари сол, Парвиз Маҳмадов дипломати сол, Нусратилло Ҷӯраев волонтёри сол эълом карда шуданд. Мирзо Зариф Зарифов шоҳҷоизаи озмунро ба даст овард. Донишҷӯ барои кори фаъол дар соҳаҳои гуногун ҷоиза гирифт. ӯ дар ҳалли масъалаҳои байни миллатҳо ва байни конфессияҳо ва рушди сиёсати ҷавонон назари худро дорад, қайд кард хадамоти матбуотии ташкилот.
ҷоизаро ҳамасола ҷамъияти ҷавонони донишҷӯёни тоҷик тақдим мекунад. донишҷӯёни тоҷик ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии русия таҳсил мекунанд метавонанд барои унвони беҳтарин мубориза баранд. ба гуфтаи созмондиҳандагон ҳадафи чорабинӣ дастгирӣ ва эътирофи хизматҳои донишҷӯёни тоҷик бо дастовардҳои вижа дар соҳаи илм, эҷодиёт, варзиш, журналистика, сиёсати ҷавонон, роҳбарии донишҷӯён ва фаъолияти иҷтимоӣ мебошад. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонободии ҳар яке шумо дар ҳамҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. тансияту некном бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.